бисмиллҳ роҳмнираҳим китоби ақидаи таҳовӣ дарси аввал имом ҳуҷҷатлислом абуҷаъфари таҳовӣ раҳимаҳулло фармуданд ин баёни тавзеи ақидаи аҳлсуннат ва ҷамоат аст ки эшон бар мазҳаби абӯҳанифаи кӯфӣ ва абуюсуфи ансорӣ ва абӯабдуллоҳи шайбонӣ мебошанд ҳамчунин китоби ҳозир усули асоси динро ки аҳли суннат ва ҷамоат ба он эътиқод дошта ба василаи он парвардигори ҷаҳониёнро парастиш мекунанд бозгӯ месозад дар баёни тавҳид ва ягонагии аллоҳ таоло бо таъкия бо тавофиқу дастгирии ӯ мегӯем аввал албатта парвардигор ягона аст ҳеҷ шарику анбозе надорад дар ҳақиқат аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дар ҳама чиз ягона аст дар зоту ҳастиаш ва дар афъолу кирдораш дар номҳо ва сифатҳояш истиҳқоқу сазовор будани ӯ барои ибодат ва парастиш хулоса дар ҳама чиз ӯ яка буда шарику ҳамтое дар ҳеҷ коре надорад чуноне ки дар офариниш ва фармонравоӣ шарику амбозе ӯро нест аллоҳ дар сураи аъроф ояти паноучор фармуд огоҳ бошед ки офариниш ва фармон ба дасти ӯст ва инчунин дар сураи фотир ояти с фармуд оё ғайри алло таоло офаридагоре ҳаст ки шуморо дар осмон ва замин рӯзӣ медиҳад ҳамчунин дар фоидаву зиён ва мирондан ва зинда кардан ва умман дар тамоми корҳо тадбир ва идораи олам барои парвардигор шарику амбозе набуда ва нест дар асмоб ва сифоташ низ шарику монанде ба худ надорад ва инчунин дар улӯҳият ва истиҳқоқи убудият ҳам шарику ҳамтои ӯ нест тавҳид ва имони банда комилу пурра намегардад то ин ки аз тамоми анвои ширк даст кашад ва парвардигорро бо тавҳиду холис парастиш намояд яъне дар рубубият ва афъолаш ягона бидонад ва инчунин дар асмо ва сифоташ ӯро ягона эътиқод намояд бинобар ин ба ҷуз парвардигор махлуқеро аз ҳаддаш зиёд тавсифу ситоиш накунад ва низ дар улӯҳияташ ӯро муваҳҳаду ягона эътиқод намояд бинобар ин ин ҳеҷ навъи ибодатро барои ғайри алло таоло анҷом надиҳад алло таоло дар сураи фотиҳа фармуд фақат туро ибодат мекунем ва танҳо аз ту мададу ёрӣ металабем ва дар сураи зориёт ояти панҷоу ша мефармояд ва наофаридам ҷин ва инсро магар барои ин ки маро бипарастанд дуввум чизе монанди ӯ нест сум чизе ӯро оҷиз ва нотавон карда наметавонад чаҳорм ва нест парвардигоре ғайри ӯ яъне яке аз усули тавҳид ин аст ки эътиқод ва бовар дошта бошӣ ба ин ки аллоҳ субҳанаҳу ватаолоро чизе монанд нест ҳамчуноне ки мефармояд нест чизе мисли ӯ ва ӯ шунаво ва биност бинобар ин ҳақ субҳонаҳу ватаъола ба касе аз махлуқоташ монанд набуда ва ҳеҷ махлуқаш ба ӯ дар зоту ҳастӣ дар афъолу кирдор ва низ дар асмо ва сифот ва дар ҳуқуқу салоҳиятҳо шабоҳату монандӣ надорад аллоҳ субҳанаҳу ватаола дар ҳар чизе ки хоҳад қодиру тавоност ҳамчуноне ки дар сураи ёсин 2 фармуд ҳамоно фармони аллоҳ ин аст ки вақте чизеро ирода кунад ба ӯ мегӯяд ӯчизе дар аллоҳ таоло гарон набуда ва ҳеҷ чизе моҳияи аҷзи ӯ нагашта чӣ тавре ки мефармояд ва чизе дар осмон ва замин худовандро оҷиз нагардондааст ҳамоно ӯ доно ва тавоност ин амр баёнгари камоли қудрат ва тавоноии аллоҳ таъоло мебошад ки ӯ ҳар чиро хоҳад мекунад ва ҳар чиро нахоҳад анҷом намедиҳад ва ин нуқта бар камоли рубубияти ӯ далолат мекунад ин калимаи тавҳид аст ки тамоми паёмбарон мардумро ба сӯи он фаро хонданд ҳамчуноне ки фармуд ҳар оина мо дар ҳар қавме паёмбар фиристодем то ба мардум бигӯянд ки аллоҳро ибодат намоянд ва аз парастиши бут дӯрӣ биҷӯянд маънови мафҳуми оят ин аст ки ба ҷуз парвардигор касе лоиқи сазовори ибодат нест зеро ки ӯ офаридгор рӯзидеҳ молик ва идоракунандаи ҷаҳон аст аз ин рӯ бояд ки бандагон тамоми анвои ибодатро танҳо барои ӯ анҷом диҳанд ва ҳар чизе ки ғайри аллоҳ таъоло ниёзиш карда ва парастида мешавад ботил ва беасос мебошад чаро ин тавр аст зеро ки чизе аз дасти ин худоёни сохта бар намеояд ва эшон дорои ҳеҷ амру фармон ва тадбиру тасарруфе дар умури ҷаҳон намебошанд ҷумлаи нес парвардигоре ба ҷуз ӯ ки дорои нафӣ ва исбот аст тавҳиди улӯҳиятро ифода менамояд хулоса дар ҳақиқат парвардигори бузург дар зоти худ ва номҳову сифаташ ва дар маъбудияташ яккаву танҳо буда ҳеҷ махлуқаш ба ӯ шарику монанд намебошад ва ӯ дар ҳама чиз қодиру тавоно аст чизе ӯро оҷиз нагардонда ва ба ӯ ҳеҷ коре гаронӣ ва душворӣ наовардааст ҳамчуноне ки ба ҷуз ӯ касе мустаҳиқу сазовори ибодат ва парастиш нест